салом дӯстон, имрӯз оиди чизҳои ҷолиб ҳарф хоҳем зад. Шумо футболбозонро дар сомонаҳои интернетӣ назора мекунед, ҳамин хел не? Онҳо медонанд кадом гапҳоро гӯянду кай хомӯш истанд ва саволҳои дуруст мегӯянд. Биёед якҷо як бор бинем кани аввалин интервюи футболбозон кай ва дар куҷо гирифта шудааст. Рафтем. Дӯстон, Лигаи Чемпионҳо баргашт. Имрӯз дар бозии аввали даври плей-офф ПСЖ бо Бавария ба ҳам меоянд. Ду бозии охир парижиҳо наметавонанд ғалаба ба даст оранд. Мбаппе ва Месси ба майдон хоҳанд омад, вале ҷароҳаташон ба куллӣ хуб нашудааст. Тамошои ин ва дигар рақобатҳои ҷолиби футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди TOUCHFOOD. Силкаи зарури дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Якум, Лионел Месси. Аввалин интервюи Месси дар кӯдакиаш ҳатто пеш аз ба Барса омаданаш гирифта шудааст. Баъди бозие ки дурахшиши зебо дошту голҳо зад, аз ӯ пурсиданд ки яке аз голҳояшро шарҳ диҳад. Ӯ ханда карда гуфт ки туп аз Федерико Росси омад, Грегини ба Лукас дод, Лукас ба ман дод ва ман гол задам. Ҳарчанд гапи зиёде набуд, вале кӯшиши хуб аз кӯдаки хурд. Ӯ ҳамчунин гуфт ки ман голро ба падарам, ба амакам, ба ҳамаи оилаам ва касоне ки маро медонанд мебахшам. Ин гуфтаҳоро аз кӯдаки 10-сола шунавидан ҷолиб аст. Месси дар ҳаёт ҳамеша мубориза мебарад. Дуюм, Криштиану Роналду. Аввалин интервюи Роналду дар 16-солагиаш соли 2001 гирифта шудааст. Монанди Месси, ӯ аллакай чанд мухлисонро ҳайрон карда буд, вале интервюаш баъди бозӣ набуд. Ин рӯзе буд ки оиди ситораи ҷавон наворе омода мекарданд. Ӯ интервюи худро дар хостеле ки меистод дод. Ҳамчунин аз тамрини ӯ навор гирифта шуда буд ва гирду атрофи карьераи футболиаш саволҳои ҷолиб пурсон шуда буданд. Сеюм, Неймар. Вақте Неймар бори аввал интервю дод, фикр намекард ки чизе муҳиме бошад. Ба ҳамин хотир либосе ҳам дар танаш напӯшид. Он соли 2004 буд ки Неймар 12 сол дошт. Саволҳои оддӣ барои шиносоӣ пурсида шуд ва вақте оиди пулдоршавӣ пурсиданд, Неймар гуфт ки ба волидайни оилаам кӯмак мекунам. Ӯ дар гапаш истод ва баъди ба Сантос шомил шудан, ба оилааш хонаи хубе харидорӣ кард. Неймар аз он вақт то ин дам рӯзҳои васинеро гузаронидаасту ба пулдорӣ ҳам расид. Дар интервю ҳамчунин ҷоизаҳои он вақтааш ба намоиш гузошта шуд ва қайд кард ки вақте ӯро дар футбол иваз мекунанд, ӯ асабӣ намешавад. Чӣ шуд Неймар? Имрӯз кор баръакс шуд кӯ? Чорум, Мбаппе. Интервюи Мбаппе ҳам ҷолиб буд, зеро он баъди бозие дар рӯи майдони пур аз чанг гирифта шуда буд. Ин чиз имрӯзҳо ҷолиб менамояд. Мбаппе танҳо оиди бозии гузаронидааш қайд кард ва аз ҳамон рӯз маълум буд ки таланти хубе ба воя мерасад. Панҷум, Ибрагимович. Ман аз ҷои номаълум омадам. Дар дастаи Мальмё бозии авваламро гузаронидам. Баъдан бошад ба дастаи Аякс бо маблағи 83 миллион SEK фурӯхта шудам. Лигаро бо ҷон буридем. Ба тими миллӣ роҳ ёфтам. Чизҳои зиёд рух доданд. Ин маро хурсанд мекунанд. Ман роҳат мекунам. Инҷо Златан 21 сола буд ки оиди рушди карьераи футболиаш ҳарф мезад. Соли 2002 маълум буд ки аура ва ҳадафи ӯ то ба ҳол қавӣ амал мекунад, чунки ба наздикӣ оиди бозиаш пурсиданду ӯ қайд кард ки ман ҳамон Златане ҳастам ки 2 сол қабл будам. Аз рӯзҳои аввал то имрӯз ин футболбоз сӯи ҳадафҳои бузургаш равон аст. Златан иваз намешавад ва тамом. Шашум, Кевин Де Брюне. Агар интервюи аввалини Де Брюнеро қайд кунем, баъзе мухлисон хафа мешаванд. Вақте оиди футболбози дӯстдошта ба дастаи маҳбубаш пурсиданд, ӯ гуфт ки Ливерпул ва Майкл Овин якҷоя. Кевин он вақт намедонист ки дар дастаи душмани онҳо бозӣ хоҳад кард. Ҳафтум, Муҳаммад Салоҳ. Ин интервюи аввалини Салоҳ нест, вале онест ки мо аз ҳама дертар ёфтемаш. Соли 2012 буд ки Салоҳ ҳанӯз 20 сол дошт. Ӯ қайд кард ки Мессиро дӯст медорам ва ба Барса мухлисӣ мекунам. Баъди бозии Ливерпул бо Барселона дар Лигаи Чемпионҳо, Салоҳ боз қайд кард ки хушҳол аз он ҳастам ки бо Месси бозӣ кардам. ӯ мисли дигар бозингарони Барса Реал Мадридро бад медид ва рақобатҳои онҳо ҳамеша бадбинии ӯро зиёд мекард. Ҳаштум, Ван Дейк.
Вирҷил ван Дейк 22 сол дошт. Он нав ба Селтик ҳамроҳ шуду оиди хурсандиаш ҳарф заду дар бобати пешвози гарми даста қайд кард. Оиди бори аввал бозӣ кардан дар Лигаи Чемпионҳо пурсиданду ӯ гуфт ки ман хушҳолам ки инҷо бозӣ мекунам. бесаброна оғози бозиро мунтазир мемонам. Ин футболбози ҷавон ҳеҷ гумон намекард ки дар ин мусобиқа то ба қаҳрамонӣ рафта мерасад. ӯ ҳатто беҳтарин бозингари Аврупо эълон шудааст. нуҳум Лукаку. Лукаку 20 сол дошту дар Эвертон бозӣ карданро оғоз карда буд. ӯ аз Челси ба Эвертон дар охирин рӯзи трансферӣ гузариш кард. Интервюе ки ӯ дод оиди бозии гузаштааш буд ва ҳамчунин ӯ муносибати худ ва Де Брюйнеро шарҳ дод. Оиди аввалин вохӯрӣ бо сармураббӣ Роберто Мартинес. Ин сармураббӣ баъдан солҳои дароз мунтахаби Белгияро низ роҳбарӣ мекард. моҳи январ корҳои Лукаку хуб пеш мерафт ва онро низ футболбоз қайд кард. даҳум Холланд. ҳамлагари ҷавон аз хурдӣ ба мисли машина голзанӣ мекард ва баъди бозие аз ӯ суолҳо пурсон шуданд. ӯ ва дӯсташ ки якҷо бозӣ мекарданд омаданду бо шӯхӣ сухан варзиданд. шумо аз футболбози дӯстушаатон чизе нав фаҳмидед? Пас лайк монда обуна шавед. хайр дӯстон.